Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Боз шумо имкон доред вобаста ба ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва қонуншиканиҳои дар қаламрави вилояти Суғд содир шуда, ҳамчунин фаъолияти милитсияи минтақа дар самти таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ тавассути нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад. маълумот гиред. бо мо бошед ва имрӯз дар барнома тамошо кунед. се наврас молу ашёи ҳафтсабукравро тасарруф карданд. اینجا ورک شدم بعد هیچی نبرمد ماگنیتوفونشو گرفتم بعد دور اومدم رفتم. молҷаллоб чорводоронро фиреб дод. чор ҳолати қаллобӣ ба миқдори махсусан калон. вақташ буд сума додан натонстам ҳамихара корам бунисбат рафта бохла қарз шудам. омӯзгори бангдонапарварро дар панҷакент боздошт намуданд. من ماه اپریل بانگدانه را کش کردم. از کرده خود پشیمانم. аз найранги фолбинҳо эҳтиёт шавед. Yaklaşık همین تاثیر قرآن دلش به گرمی میاندازد باعث سوزم. 6 ронандаи маст ва 10 ронандаи беҳуҷҷат натиҷаи реди бозрасии давлатии автомобилӣ.